Shop Channel. ассалому алейкум дӯстони азиз. ин барномаи аз хазина. мо дар барномаи пешин дар бораи филмҳо ва мусиқии гузашта нақл карда будем. акнун мо ба саҳифаи нав мегузарем ки номи он барномаҳои фаромӯшшуда буда он ба барномаҳои гузашта бахшида мешавад. муҳаммад рафиъ, баъзеона менависанд муҳаммад рофиъ, баъзе бошад менависанд ки муҳаммад рофи. боз тасаввур кунед аз ҳама безебтараш муҳаммад рофеъ. ҳамн аломати сакташ барои ман ҳеҷ маъқул нест. кадоме аз шумоён дар ҷанҷолҳои оилавӣ ғолиб мебарояд? далер ман дигар мафтуни чашми пуршарорат нестам. ман дигар он сода лавҳи беқарорат нестам. гуфтамат як бусаде гуфтӣ ту лоиқ нестӣ. ман дигар зори лабони шаҳдборат нестам. Ho tarde Comron, come se ho terminato per as Olimpiadas. Obrigado, trabajé muito duro e dus não permite alcançar bons resultados. Você se considera o melhor atleta? Não, eu não penso assim, pelo contrário, estou certo de que eu sou o melhor atleta. O Tajiquistão. Não, em todo o mundo. یک دختره که من یک شما میگم واقعا وای داماد چخل ماشین کی اومد به این وقتی گفت ای من نمیبرم شوهر نمیکنم وقتش بود خرارو کتی آدم توی میشودگی نیه به این وقتی اومده باشد من توی نمیشم بودست ما پیت کی بیام برآورده سوار شم و بختت فناگرام خوب در میدان ورزش در میدان‌ها در وقتی بناورگیری اون فیلم باشد خیلی مایلش اجازه لیکن در سالن رو برو نشستن ما فکر میکنیم که بسیار فریب کنی تماشابین است. این فندانگرام است. فندانگرام نه خیلی فانکلیه نباشه خیلی هنرمند اصیلتاً بگذار بخواند. بله. اون وقت بعد میفهمی که همین هنر دارد یا ندارد. фатло фатлоев зарбаи бо муваффақ марамат. дуруст ду хол ва пешсафи бозии мо дилшод восиев аст, ғолиби бозиҳои тобистонаи офтобак аз телевизиони Бористон бошад. фатло фатлоев аз дастаи Боҷишак. ман шуморо табрик мекунам ва шумо насиби туби мӯъҷизанок гаштед. табрик. дар оянда мехоҳам ки дар саҳнаҳои байналмилалӣ анъанаҳои миллати тоҷикро нишон диҳам ва обрӯ эътибори тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ба боло бардоред. беҳтарин. ин суханҳоро бояд шумо мегуфтед, ман гуфтам. шумо намемонед ки ман суханҳоро як бор дигар мерем. рафтем. ман шӯхӣ кардам. шаҳри хабарҳои имрӯз. хабари асосӣ: дар деҳаи қамишқурғон ҳосили картошка нисбат ба соли гузашта 10% афзуд. қайд кардан ба маврид аст ки мо айни замон қарор дорем дар деҳаи қамишқурғон. дар ин ҷо ҳосили картошка нисбат ба соли гузашта 10% афзуд аст. имсол ҳосили картошка нисбат ба соли гузашта 10% афзуд аст. муаллифи ин китоб эгамбердӣ мардавканов имсуб меҳмони кошонаи мо ҳастанд. устод шуморо хайрамақдам мегӯям ба барномаи субҳ. ва якумин савол дорам ба шумо устод. бахшиш манзарат мехоҳам. номи китобиатон чӣ буд, фаромӯш кардам? ташаккури зиёд. бисёр ҳам саволи ба маврид. ташаккур барои шумо. рости гап якумин китоби ман ин китоби машҳури кабутарак мебошад. якумин китоби ман. агар хоҳед ки тез хароб шавед яъне мисли ман тез хароб шавед ҳатман дар як рӯз 2-3 маротиба бояд шумо як 4-5 килограмм равғани дунбаро истеъмол кунед. ин барои харобшавӣ мусоидат мекунад. ин тезтар хароб мешавад ва баъд кам давидан дорад. хубтараш тамоман давидан лозим нест агар хоҳед ки хароб шавед. агар хоҳед ки пар бешавед давед.
лекин давидан лозим нест. Мусалман бону, мо кадом хӯрокро омода мекунем? мо имрӯз як хӯрокеро омода кардани ҳастем ки тайёр кардани он хеле вақти зиёдро мегирад. Хеле вақти зиёдро мегирад? маводаш ҳам бениҳоят зиёд асту гарон аст. Беинатам қиммат. бале. Бисёр фикр кардан ки ягон креветки мешавад ё ягон чиз дигар чӣ бошад шавқовар барои мо? хай акнун чӣ хел гӯям барои шумо? росташро гӯям. тухм бирём. тухм бирём. Беҳтарин дӯстони азиз, мо низ солҳои зиёд бисёри нафарҳо инсонҳо аз давраҳои қадим интизор буданд ки тухмро чӣ гуна бирён мекунанд. бале, ин асрори муҳим аст ки мо имрӯз ин сирро дар студияи кошона мо ин сирро фош мекунем барои шумо. барномаи имшаб меҳмони мо муин ғафуров оғоз мекунем. дӯстон, ба мо навори нодир ба даст омад ки дар он ҳунари барандаи нотакрор ва боистеъдодро нақш бастааст. албатта тамошобинони калонсол ин барномаро ки солҳои 70 пахш мешуд нағз дар хотир доранд. мернигор бедор шав, хобатро ба об гӯй. барномаи имшаб нав оғоз шуда истодааст. соли 2017 меҳмони мо мернигори рустам ва як ибораи дигар намерасад. оғоз мекунем. шом бахайр ба кулли тамошобинони азизи барномаи имшаб. интихоби шумо дуруст. телевизиони тоҷикистон, барномаи имшаб, шом, ҳамроҳи оила, ҳамроҳи дӯстон, нафаре дар кор бошад, ман барои шумо ҳамдардии худро баён мекунам. умуман мо барои шумо ташаккур мегӯем барои ин ки моро айни замон тамошо карда истодаед. чун ҳар вақта бахши хабари мо дар оғози барнома аст ва чанд хабарҳое ки воқеан ҳам шавқовар ҳастанд, нав ҳастанд ва пайвастагӣ доранд бо шаҳрвандони азизи ҷумҳурии мо, онҳо барои шумо пешниҳод мекунем. дар шаҳри сеули Кореяи ҷанубӣ 10-умин ҳамоиши навоварони ҷаҳон баргузор шуд. 4 бонуи тоҷик дар миёни 500 зани навовар аз саросари ҷаҳон аз беҳтарин ихтироъкорон шинохта шуданд ва қайд кардан ба маврид аст ки чунончи тоҷинисо Зубайдова барои падид овардани маводи гулкозохандаи феребут, ман намедонам ин чи аст, вале асос он аст ки онҳо ҷой гирифтанд барои ин кор ва чои оромбахш дӯстон, чои оромбахши Денисиченко ва Робия Раҳимова барои ихтирои доруи кирмкуши Альбисинакт ва қайд кардан ба маврид аст ки ҳамчунин Саврибегим Ёрмамадова барои ихтирои доруи Замбурух Зудои Дибасинкат ва Гуландом Каримзода барои кашфи равиши барқарорсозии зардпайҳо дар пайи осеб дидани торҳои асаби оранҷ ва ҳамзамон равиши дармони контрактураи Фолкман бо ҷарроҳӣ ҷоизаи бузурги озмунро ба даст оварданд. ман сидхан табрик мекунам ин 4 бонуи тоҷикро. ин воқеан ҳам ифтихори мо аст. ин қарсакҳо махсус барои 4 бонуи зебои мо. гулҳо баъдан мераванд ба суроғатон аз нои барномаи имшаб ва худи ҳозир ман ҳамин чои оромбахши Денисиченкоро истеъмол мекунам. ман ором метавонем гузарем ба дигар хабарҳо. дӯстони азиз, як хабари шавқовари дигар. ин хабар дар ҷумҳурии мо аст. роҳбарияти донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон барои баҳои хубу аъло хондани донишҷӯ духтарон ваъда доданд ки аз ҳисоби худ, яъне ки аз ҳисоби донишгоҳ онҳоро хонадор мекунанд, яъне ки туи хонадоршавиашонро мегузоранд. ман муроҷиат мекунам ба духтаракони азиз, хурсанд намешавем, зеро то охир ҳатман ман барои шумо бояд ин хабарро хонам. агар донишҷӯ духтар
бо донишҷӯ писари донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон хонадор гардад. Он гоҳ чӣ хеле қайд мекунад директори донишгоҳ ҳамидуллохон фахиров онҳоро хонадор мекунад. Ман фикр мекунам худи ҳозир дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон барои панҷ гирифтан ҷанг. Вале ман барои ҳам донишҷӯ писарон ва ҳам донишҷӯ духтарони донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон муваффақият хоҳонам. хонадор шавед. оғоз мешавад барномаи имшаб бо шумо Борис Усмонов ва баъд аз чанд лаҳза моро ҳамроҳӣ мекунад меҳрнигори Рустам. бо мо бошед. бори дигар шом ба хайр ба кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон. ин аст барномаи имшаб. воқеан ан ҳамин лаҳзаи дер интизор буданд тамоми мухлисони як нафари воқеан шинохта ва ҳамзамон ҳаводорони барномаи имшаб. зеро ки вақте ки мо дар таваққуф будем дархостҳо зиёд буданд ки кай меҳрнигори Рустамро шумо даъват мекунед. ман муроҷиат мекунам ба кулли мухлисони азизи меҳрнигори Рустам ва мегӯям ки ман акнун ба пуррагӣ ба саволи шумо ҷавоб дода метавонам ки кай даъват мекунед. гуфтанд мо ана даъват кардем. ман шуморо хушомадед мегӯям. саломат бошед. дуруди гарму ҷӯшон ба кулли мухлисони азизам ва ба кулли он нафароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. ташаккури зиёд мегӯям барои шумо меҳрнигор. ман мехостам ки савол ҷавобро оғоз кунем аз шумо, яъне ки мусоҳибаи хешро. аммо мо имрӯз медонед ман сараввал дар бораи чӣ савол метиҳам. айни замон умуман мардуми осиёи миёна аз ин чиз бохабар ҳастанд. дар қазоқистон яке аз озмунҳои беҳтарин гузашта истодааст. ин озмун ном дорад Silkway Star ё ин ки ситораи роҳи абрешим. қайд кардам ба маврид аст ки дар ин озмун бародари хурдии меҳрнигор Сафар Муҳаммад иштирок доранд. қайд кардам ба маврид аст ки ин озмун то ҳол давом дорад ва худи ҳозир яке аз марҳилаҳои асосии ин озмун шуда истодааст. ин марҳила бошад тамошобинони азиз, бале марҳилаи овоздиҳӣ аст ва ман муроҷиат мекунам, ман хоҳиш мекунам, меҳрнигорам хоҳиш мекунам. хоҳиш мекунем аз шумо ки барои ҳамватани азизи мо, барои як нафари соҳиб истеъдод, барои як нафаре ки кӯшиш мекунад ки обрӯ эътибори на танҳо худро, балки тамоми мардуми тоҷикистони азизро боло бардорад, овоз диҳед. як овоз аз тариқи компютер, телефон, ман боварӣ дорам ки ҳатман ғолибият насиби Сафар Муҳаммад Рустам мегардад. барои ҳамин ворид мешавем ба сомонаи silkwaystar.kz ва дар он ҷо интихоб мекунем. масалан дар он ҷо нависта шуда Сафар Муҳаммад Рустам, худи ҳозир дар экранҳоам барои шумо нишон медиҳам. Сафар Муҳаммад Рустам, ҷумҳурии Тоҷикистон. овози худро дареғ надоред. дуруст? бале. ман аллакай баъзе порчаҳояшро дар интернет дидам, тамошо кардам дар сомонаи YouTube. бисёрам як баромади шавқовар. таронае ки ту туҳфа карда будӣ ба Зафар Абдуалиев, баъдан гашти гирифтедон ба қавле ки мегӯям ва баъдан иҷро кардам. не гирифтам. ин суруд бениҳоят ба бародари ман писанд ки буд ва ин сурудро Сафар Муҳаммад хон, ва лекин ман ба Зафар Абдуалимов ваъда кардам ки як оҳанг ба он кас туҳфа мекунам, боз аз ин зуртар. ман худо муроҷиат мекунам ба Зафар Абдуалимов ва мегӯям ки як оҳанги дигарро шумо баъди чанд сол мегирам? ҳамин сол ман як нуқтаи дигарро қайд мекунам барои он ки дар иҷрои Зафар Абдуалимов шояд тарона то як андозе дар Тоҷикистон машҳур буд. лекин ман фикр мекунам ки айни замон дар ҳама ҷо шунидан мумкин аст. ин сурудро рости гап хориҷиҳо зиёд дӯст медоранд. бародарои ҳиндуи ту ба қавле ки мегӯям. бале, ҳатто бо забони ҳинду низ хондаанд ин сурудро. ман фикр мекунам саволи аввалин барои ту ин савол умуман оиди ҳамин фалсафаи таронасароии ту, яъне ки пайвастагӣ дорад. бисёр вақт ман аҳамият метиҳам ки ба ҳамин Ҳиндустон чӣ сабаб шуд ки масалан ту масалан равии масалан мусиқии роки Scorpions ё ин ки ягон чиз дигарро интихоб накардӣ, мас мусиқии ҳиндиро? рости гап аз хурдиам филмҳои ҳиндӣ Болливуд зиёд нигоҳ мекардам ва аз хурдӣ шояд одат кардам ба ҳамин сурудҳои ҳиндӣ, калон шудам ва аз ин лиҳоз бошад ки ман бисёр пайвастагӣ дорам ба сурудҳои ҳиндӣ. бисёр санъати Ҳиндустон ба ман писанд аст ва ногуфта намонад як 4 сол дар сафоратхонаи Ҳиндустон ман ҳамчун овозхони классикӣ, сурудҳои классикии ҳиндугиро омӯхтам. омӯхтӣ? бале. муаллимат ки буданд ё ин ки муаллим? Суҷид Даст. беҳтарин. яъне ки дар он ҷо омӯхтед ва айни замон ту дӯстони зиёдам доред дар ва ногуфта намонад ба мардуми мо бисёр наздик аст санъати Ҳиндустон, онҳо гӯш мекунанд ва аз ин лиҳоз ман каме сурудҳои худамро омехта мекунам бо
беҳтарин. Санъаташон воқеан ҳам наздик аст барои мо ва дӯстдорони зиёд ҳам дорад. Ман боз медонам ки ту робитаи дӯстии зиёд дорӣ бо сарояндаҳои онҳо, бо чеҳраҳои маъруфашон. Метавонӣ гуфтанд ки кадоме аз онҳо бо чӣ кор бор машғул ҳастанд ва шумо чӣ гуна ошноӣ пайдо кардед? ман бо ҳунармандони Болливуд ҳамкорӣ надорам ё намешнасам. Мегуфтӣ ки дар ман рости гап вақте ки бо Шоҳруххон як моҳ пеш чой нӯшида будем дар Деҳлӣ. рости гап дурӯғ гуфтанро ман дӯст намедорам, лекин ин орзуи ман аст ки Шоҳруххонро бибинам. ман бо зиёди ҳунармандон вақте ки ба Чита сафар карда будам, ба фестивали ҷавонон буд дар он ҷо соли 2013. бале. Баъзе нафарон фикр мекунанд Ҳиндустон. баъдан дар он ҷо мо бо делегатсияи Ҳиндустон вохӯрдем ва баъдан бо онҳо шинос шудем, дӯст шудем ва то айни ҳол мо дӯсти худро давом медиҳем бо онҳо. бисёр як гурӯҳи чӣ хел гӯям боистеъдод буданд онҳо. ва боз бо як дӯсти дигар дорам, Роҳанприт Сингҳ, он кас аз Панҷаб ҳаст ва бисёр садои хуб дорад ва дар як озмуни фикр мекунам ҳама ин озмунро дида буд, Little Champs. дар он ҷо иштирок карда будам ва ман таърихи фейсбук бо онҳо шинос шудам. то ҳол ман бо онҳо дӯстӣ мекунам ва дар оянда низ ният дорам бо онҳо як дуэт тарона иҷро кунам. мо интизор мешавем ин дуэтро. худат забони ҳиндугиро медонӣ? ман ки ҳиндиро айни ҳол забони ҳиндугиро омӯхта истодам, лекин забони ҳиндугиро дар вақти хондан бисёр таъриф намекунам, лекин хуб месароям. хуб месароӣ? бале. яъне ки ман худи ҳозир хоҳиш мекунам, ту аллакай худат фаҳмдӣ ки бояд худи ҳозир тарона иҷро кунӣ. барои тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон махсус барои шумо ва махсус дар барномаи имшаб ман як суруди ҳиндугӣ аз Лата Мангешкар, ки он кас бисёр як сарояндаи машҳур аст ва дар рекорди Гиннес он кас ворид шудааст. аз кадом лиҳоз? аз лиҳозе ки он кас аз пушти овозаш масалан шавҳар накардааст ва айни ҳол 85 ё 90 сола аст, лекин овозаш мисли духтари ҷавон аст. айни ҳол бисёр овози худро эҳтиёт кардааст, дар рекорди Гиннес ворид кардаанд. беҳтарин. барои ман шавқовар, вале бисёри духтароне ки дар Тоҷикистон ҳастанд умуман гуфтанд ки намешавад чунин. намешавад. фикр мекунам касе ки бисёр санъатро дӯст дорад, фидоӣ бошад, метавонад. бале. марамат гӯш мекунем. आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे दिल की ये धड़कन ठहर जा मिल गई मंजिल मुझे आपकी नजरों ने समझा जी हमें मंजूर है आपका ये फैसला जी हमें मंजूर है आपका ये फैसला कह रही है हर नजर बंद परवर शुक्रिया दो जहां के आज खुशियाँ हो गई मंजिल मुझे आपकी नजरों ने समझा प्यार की काबिल मुझे आपकी नजरों ने समझा. در اینجا قرصک میشد بعدا میدونی اگر در انگلیسی بودی توندیکی بهادت چاهم بهادت چاهم. من تشکر میگم برای مهرنگار، واقعا صدای عالی است و امید برام میبندیم که باز هم صدای شما بهتر میگردد و مثلا مرتبه ایجادی شما بلندتر. من امروز سرود نخوانده بودم، راستی گپ آواز من عین حال به تمرین بود. خود در اینجا گرم میکنیم دوستا ماریلا و ماریلا. من برای چی این زمان پلنشت رو به دست گرفتم، زیرا که برنامه امشب فکر میکنم یگانه برنامه است که در آن ما حرکت میکنیم که سوالی که مثلا در فیسبوک در صفحه رسمی ما در صفحه رسمی امشب مثلا مخلصان ما پیشنهاد میکنن ما اونها رو انتخاب کنیم و فوراً برای شما تیم. یعنی که سوال‌ها زیاد هستند در اینجا ما همه سوالا رو خواندن نمیتونیم. من مراجعه میکنم به تماشابینان، به هواداران برنامه امشب و مخصوصا به مخلصان مهرنگار رستم. بعضی سوال‌هایی که تو یک اندازه شوق‌آور هستند ما اونها رو خود حاضر برای شما قرائت میکنیم. مرحمت رفتیم سوال یکمین برای ما می‌نویسند من ماهینه از شهر کولاب مهرنگار شما حیوان‌های خانگی رو دوست می‌دارید بیشتر سگ رو یا اینکه گربه رو؟
ташаккур мухлиси азизам. саволи бисёрам мубрам буда. бале ман рости гап бисёр раҳмдил ҳастам ва бисёри ҳайвонотро дӯст медорам ва ба наздикӣ як ҳодиса шуд. дар назди хона як гурбачае ҳомиладор буд ва намедонам шояд ӯ ҳис кард, намедонам, омад ба дари хонаи мо. омад ва ман ӯро гирифтам, вай ҳомиладор буд, айни таваллуд карданаш буд. бале бори аввал ман ба ӯ кӯмак расондам, 4 гурбача таваллуд кард. бале ман рости гап зиёд ҳайвонотро дӯст медорам ва ба дигарон низ тавсия медиҳам ки мисол ҳамаи ҳайвонҳоро нигаҳбин кунанд агар дар раҳу рӯ бошанд, чунки онҳо ба кӯмаки мо ниёз доранд. беҳтарин. ва медонед охири ҳамин ҳикояе ки шумо нақл кардед чи аст? Масалан, гурбачаҳо овардед ба хона, онҳо таваллуд карданд. 40 рӯз онҳоро бонӣ кардем ва медонед чӣ шуд? Боз ман онҳоро бо мусиқиро мондам, мусиқии Бетховенро мондам, бо оркестр онҳо таваллуд шуданд. бо оркестр онҳо таваллуд шуданд. баъд аз он бо оркестр шумо 4 та гурбача, модари гурбаҳо, ҳаматонро модаратон аз хона берун карданд. ин аст. рости гап модарам бисёр норозигӣ баён мекард ва ман мегуфтам ки модарҷон тоқат кунед. як 40 рӯз баъд онҳоро ман бале онҳо бояд ки 40 рӯз аз модарашон ҷудо набошанд ва барои ҳамин баъд аз 40 рӯз ман ба ҳар як ҳунарманд ин гурбаҳоро тақсим кардам. давом метиҳем. нафари навбатӣ менависанд: мернигор, шумо саропо истеъдод ҳастед, навистам. ташаккури зиёд мухлиси азиз. хуб, ман ҳамчун як шахси ватандӯст мефахрам ки ватани мо чунин санъаткороне дорад ки мо бо онҳо мефахрем ва ифтихор мекунем. мернигор, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки таронаи машҳури худро ки дар бораи модар сароидед, онро иҷро намоед, навистам. ташаккур мухлиси азиз, аз ин суханҳои шумо ман бисёртар нерӯ мегирам, қувват мегирам ва илҳомам зиёдтар барои эҷод кардан пайдо мешавад. сипосгузорам аз шумо. хуб, майлаш ман 4 мисра суруди модарро мехонам. хуб буд, бале баъдан ин тарона як таркиши мусиқавиро ба амал оварда буд. соли 2010 ин оҳанг эҷод шуда буд. оҳанги Даврони Раҳматзод, шеър аз Фарзона мебошад. ва ин оҳангро ман соли 2010 хондам ва зиёди мухлисон фикр карданд ки модари ман бемор аст, шояд ягон воқеа рух дода шудааст ва ман ин сурудро барои 8 март ба рӯзи модарон ҳамчун тӯҳфа эҷод карда будам ва ин таманниёти ман аст ки ҳеҷ гоҳ модарони мо бемор набошанд, ҳамеша болои сари фарзандонашон дурахшон бошанд ва ман 4 мисраи ин сурудро баҳри модарони азиз мехонам. марҳамат. бемор машав модар, бемор машав модар, مگذار مرا نگذر بیمار مشو مادر بردار سر از بالین از قلش و برچین خورشیدی فروزان فر بیمار مشو مادر بیمار مشو مادر بیمار مشو مادر تشکر زیاد میگور برای چنین ترانه‌ای که من فکر میکنم هستند ترانه‌هایی که در مدتی معین مشهور میشوند. این ترانه فکر میکنم ترانه است که جاویدانه است. من مراجعت میکنم به مادران عزیز ما میگم که هیچ گونه بیمار نشوید. دائما همراه ما باشید و سایبان ما باشید. تشکر برای چنین ترانه زیبا. دوام میتیم. یک سوال، این سوال خاصیتی شاید که بدم دارد و خاصیتی خوبم دارد. یعنی که مثبت و منفی. مرنیگور مینویسند این نفر. номашон ро нанавистанд мутаассифона. барои чӣ мӯйҳоятонро буридед навистанд? савол отошгед. акнун лозим аям ки мӯйҳоятон ба мисли пешина нестанд навистанд. ин маро ғамгин мекунад. خب چی گویم در این سوال؟ مویاتون بریده دیگه کی نه؟ من کمیش رو بریدم. کمیش رو بریدم. چون که وقتی موی سر دراز شدن میگیرد باید کمی کلتا کنی. وقتی که افزایشش زیاد میشود. و راستی گپ من موی های سرم رو بسیار دوست میدارم و احتیاط میکنم و میبینم که مخلصان عزیزی من رو با موی هایم دوست میدارن. کوشش میکنم که آنها رو باز از این بیشتر زیادتر احتیاط کنم و درازتر کنم. خوش بیدم. من حاضرم دراز از جبر نشون تیر. بله دراز. مана дароз мӯйҳо
аз вай зиёд вақте ки меред баъдан пешпо мехӯрӣ ба бале каме ҳозир мисол ороиштодагӣ каме калтатар метавон. фаҳмо ташаккур мегӯям барои шумо. Саволи навбатӣ Мернигор, агар ғамгин шавед чӣ кор мекунед? Гирья мекунам. Не, масалан шояд ин нафар гуфтанӣ буданд ки чӣ гуна шумо яъне ки ғубори худ ғамгинии худро мебарояд ба гирья кардан? Ба гирья кардан мебарояд. Дигар роҳ нест. Мисол баъзеҳо агар масалан вақте ки ғамгин мешаванд ё ки зиқ мешаванд суруд мемонам гирья мекунам. Суруд мемонам. Баъзе медонӣ яхдонро мекушанд, он чизе ки дар яхдон аст ҳамашро мехӯранд. барои ки вақте ки ғамгин мешаванд баъзи дигаро томан аз хона мебароянд мераванд. вақте ки ман каме ғамгин шавам хӯрдан мехоҳам бисёр. Дидӣ яна хӯрдан. мисол ҳар як шахс ғамгин мешавад, масалан ҳеҷ кас бе ин наметавонад ва ман суруд мемонам, масалан сурудҳои табидили худро худамро ором мекунам. худатро ором мекунӣ? бале. баъдан акс мегирӣ бо адамон? не акс намегирам дар ин ҳолат, дар вақти ғамгинӣ ки хоҳиш акс гирӣ дорад. фаҳмо. нафари дигар саволи навбатӣ ба мо навистанд ки кумири шумо ё ин ки сарояндаи маҳбуби шумо кӣ аст? навистанд. ҳаст ягон нафаре ки шумо ба он нафар мехоҳед ки монанд шавед ё ин ки ягон чиз мегиред, ягон чизи маънавӣ? маънавӣ гирифтан мумкин, лекин ман тақлидкориро дӯст намедорам. дар зиёди мусоҳибаҳоям қайд карда будам. ман мехоҳам ки дар ҷодаи санъат сабку услуби худамро дошта бошам ва намехоҳам ба ҳеҷ кас монанд бошам. лекин чӣ тавре ки гуфтам, ман сарояндаи дӯстдоштаи хел надорам, лекин касе ки масалан албатта ҳунари воқеъ дорад ё ин ки сурудҳои нағз мебарорад, шояд баъзи онҳоро гӯш мекунам. зиёдтар сурудҳои чӣ хел гуфтам, ҳиндугӣ гӯш мекунам. ҳиндӣ? бале. фаҳмо. яъне ки ягон нафари муайяне нест. баъзе вақт гугушро гӯш мекунам, бисёр ҳунарманди асил аст. фаҳмо. ба дигар жанрҳо чӣ гуна нигоҳ доред? ба жанри рэп, рок, яъне ки боз ҳам жанрҳои дигаре ки диҷейҳо онҳоро иҷро мекунанд, ба онҳо чӣ гуна назар доред? медонед, ҳар як жанр хуб аст ва агар ки ҳунарманд аз ҳудаи ҳамин жанрҳо ба осонӣ барояд, ин албатта ки хуб аст барои он ҳунарманд ва зиёдтар эътироф мегардад. фикри шахсии ман ҳамин аст ва ман зиёдтар жанри опера гӯш мекунам, рок гӯш мекунам, масалан жанри попса гӯш мекунам, лирикӣ, сурудҳои лирикӣ. зиёдтар сурудҳои лирикиро ман дӯст медорам, чунки онҳо зиёдтар ба дил наздиканд. инки оиди оне ки ман дар ёд дорам консерт шумо гузошта будед дар консерваторияи миллии тоҷикистон, онҷоро таҳсил кард. аллакай ба фикрам ба итмом расида таҳсили шумо? бале, ба итмом расид. соли 2016 ман хатм кардам консерваторияи миллии тоҷикистонро. бисёр хотираҳои нек дорам аз ин донишгоҳ ва айни ҳол бошад донишҷӯи курси дуввум дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳастам, юрист мехонам, ҳуқуқшинос. ман медонистам ки ҳуқуқшинос мегӯед. бо бисёр нафарони санъаткор вақте ки ҳамсӯҳбат мешавем мегӯянд ки ман маълумоти дуюм хонда истодам, яъне ки таҳсил карда истодам ва он ҳам ҳуқуқшинос. бале, хуб аст ҳуқуқҳои худро донистан. ман ташаккур мегӯям барои шумо. уман биёед дар бораи жанри опера ҳамсӯҳбат мешавем. ихтисосе ки шумо хатм кардед дар консерватория ин жанри операст. жанри операст, яъне ки овозхони опера хатм кардед. умуман як жанри душвор, як ба қавле ки ман мегӯям худ ҳозир хафа намешавед, духтараки майдача, ноҷинсак мегӯям. бале, як жанри ҳо чӣ гуна? расти гап, ман аввалан розӣ набудам ки дар ин жанр масалан таҳсил кунам. мехостам дар жанри эстрада таҳсил кунам, чунки жанри эстрада ба ман наздиктар буд. сурудҳои эстрадӣ зиёд мехонам. баъдан ректори донишгоҳ ба ман тавсия доданд ки бо модарам ки жанри опера хонам ва чунки вақте ки ман опера мехонам, диапазони овози ман васеътар мегардад. бале. хоб ман бо маҷбурӣ розӣ шудам ва муддати аввал бисёр бо қошқавоқ дарс мерафтам. баъдан оҳиста оҳиста вақте ки ман омӯхтан гирифтам ҳамин жанрро, ба ман хело писанд омад ва бисёр як мавқеъи баландро дорад дар соҳаи мусиқӣ ин жанр. байналмилалӣ аст. бале, дар ҷаҳон яке аз жанрҳое аст ки воқеан ҳам эътироф шудааст ва агар масалан дар итолиё ё ин ки дар баъзе мамлакатҳои дунё аст, вақте ки агар гӯянд ки имрӯз ё ин ки ягон намоиш мешавад дар жанри опера,
ё ин ки ягон сарояндае ки дар жанри опера иҷро мекунад консерт мемонад аллакай як моҳ ду моҳ пеш аллакай тамоман чипта нест яъне ки sold out шудааст ягон чипта намемонад ин аз он шаҳодат медиҳад ки жанр маъмул аст машҳур аст яъне ки талаботи зиёд дорад. бале ҳамно гуфта намонад дар ватани мо низ бисёр ин жанр рушд кардааст ва дар театр бисёр ҳунармандони касбӣ бисёр як намоишҳои хуб медиҳанд ва ба кулли мардуми тоҷик ман тавсия медиҳам ки ин жанрро масалан ба театр раванд нигоҳ кунанд чунки ин чӣ хел гӯям тафаккури одамро каме иваз мекунад бисёр хуб аст инсонро ором мекунад ҷаҳонбинии одамро васеъ мекунад. бале ман худи ҳозир ором шуданро оғоз мекунам зеро ки Меҳринигори Рустам худи реклама мекунем операро жанри ҳатман баъд аз он якумин нафароне ки дар шаҳри Душанбе ҳастанд мераванд ба театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ. худи ҳозир кадом таронаро иҷро мекунем дар жанри опера дар жанри душвор? як сурудро бисёр дӯст медорам. суруди бисёр фикр мекунам ба ҳамагон ин суруд маъмул аст. суруди пештар аст. ҳамин сурудро мехонам. духтари зебои норак. духтари зебои норак. рафтем. назар кардӣ ба сӯи ман ту боре табассум карда гуфти аз ҳисоре дигар ҳарфе нагуфта монда рафтӣ вале донам куҷоӣ дар чӣ корӣ оёи духтар оёи духтари зебои норак шуди овозаи дунё муборак муборак эҳей муборак. ташаккур ман афсӯс наметонам ташаккури ҷон дар ҷои ҳозирини гиромӣ таронаро иҷро намуд Меҳринигори Рустам ва ногуфта намонад ҳамаи ин сурудҳое ки ман омӯхтам аз устодам Бурҳон Муҳаммадқул мебошад ки аз ман бисёр сипоси бисёр дӯст медорам рости гап як шахси самимӣ аст бале ва ман аз он кас бисёр ташаккурӣ мекунам агар айни ҳол моро диста бошанд бисёр як ҳунарманде ки нотакрор аст. ташаккур барои устод. ташаккури зиёд бале ташаккур барои устод чунин шогирдро дар жанри опера тарбия намудам. давом метиҳем. барои ман бисёр шавқовар аст масалан ситора будан ин як фикр мекунам марҳила аст мо инро хоҳем нахоҳем дер ё зуд ҳамин марҳила ё ин ки ба итмом мерасад ё ин ки пасттар мегардад мухлисон камтар мегардад бале ё ин ки болотар мешавад бале инро ягон кас пешгӯӣ карда наметавонад кафолатам дода наметавонад. ин медонед аз худи ҳунарманд вобастагӣ дорад агар ки сурудҳои мувофиқ ва таъби дили мухлисон эҷод кунӣ масалан кор кунӣ меҳнат кунӣ хоб фикр мекунам ки болотар мераву поёнтар намера. идома дорад барномаи имшаб дар телевизиони Тоҷикистон. имрӯз дар меҳмонии мо Меҳринигори Рустам. ман бори дигар шуморо хушомадед мегӯям ба студияи барномаи имшаб. дар зиндагии ҳар як нафар мешавад ягон лаҳза ё ки ягон ҳодиса ки ҳамчун дарс ба тамоми умри инсон мегардад. шумо гуфта метавонед ки аз ҳама дарси муҳим дар ҳаёти шумо кай шуда буд ё ин ки аз тарафи кӣ шуда буд ё ҳамин чизро ҳамчун барои худатон ҳамчун як дарс қабул намудед ҳамин чизро? будан ҳамин ҳолатҳо ҳар як қадами мо дарс аст. бояд аз ҳар як қадам рафторе ки мекунем бояд мо дарс омӯзем масалан фикр карда рафтор кунем ва албатта дар зиндагии одам бисёр хатогиҳо мешавад. масалан ман дар дӯстӣ иштибоҳ кардам. дар дӯстӣ иштибоҳ кардам бале дӯсти наздики доштам ки масалан маро рафтода кард ва аз ин лиҳоз ки аз боварии шумо баромад. бале аз ин лиҳоз ман фикру ақидаи худамро боз дигархелтар кардам ва аз ин хатогии иштибоҳе ки кардам ман боз дарс омӯхтам ки масалан бояд ин корро кунам ин корро накунам ва мо ки ҷавон ҳастем масалан дар зиндагии ҳоло бо бисёр чизҳо рӯбарӯ мешавем ва зиндагии худ бисёр дугонаҳо рӯбарӯ мешавед. зиндагии худ ин имтиҳон аст ва расти гап дугонагиро зиёд дӯст намедорам чунки модаратон ба қавле ки мегуфт модарам мегуфт гуфтан лозим аст ин гапро модарам мегуфт ки ҳамин духтар
дугонагӣ кардан лозим нест. бале ман рости гап дӯстӣ карданро дӯст медорам, лекин ҳар як чиз бо ҳадду андозаи худро дӯст медорам, меъёри муайян. бале ва ман рости гап вақти зиёди худамро ба эҷодиёт кору бори санъат бисёр сарф мекунам ва ба ин корҳо вақт намеёбам. дӯсти наздики ман модарам ва дӯсти наздики ман ин санъати ман аст. дар байни масалан хонадон, дар байни хишовандонатон масалан шуморо меҳрнигор мегӯянд одатан ё ин ки ягон номи дигар аст? Масалан чӣ буда бошад барои Шавқова? намедонам, аз он сабабе ки номи ман зиёд дароз аст. меҳрнигор зиёд вақт намеган, меҳр меган. меҳр боз росташ меха меган. меха зиёди вақт нигор меган. ҳар хел, лекин ман зиёдтар дӯст медорам ки номи маро ба пурагӣ гӯянд, чунки номи ман бениҳоят зебо аст. ба фикри шахсии ман меҳрнигор ин хел хубтар аст. фикр мекунам барои ман писанд аст. ва зиёди вақт дар хона медонен холаҳои ман маро чӣ хел дӯстдорӣ мекунанд, ё ин ки файрод мекунанд, хел қаймоқ шир, асали боғ, маскаи дуғ, қанд набод, дихта ба ноз, дангича доз, ноз нози ноз. зиёд ҳамин хел дӯстдорӣ карда файрод мекунанд. Шавқовар? бале. ман фикр мекунам баъзе аъзои оилатонро баъдан масалан шуморо ба умуман хӯрокҳои болаззат монанд мекунанд, баъзе нафарро баъдан картошка ҷон, помидор ҷон, бодиринг ҷон, наки хидм. мегӯянд духта ба ноз кокл дароз, мегӯянд ниқрапешонии зар кокл. бисёри вақт ҳам хел дӯстдорӣ карда маро файрод мекунанд. нуқрапешонӣ? зар кокл. нуқрапешонӣ. фаҳмо. саволи дигар, доред хислатҳое ки аз онҳо мехоҳед ки тезтар озод шавед? ҳастанд хислатҳо? масалан то соати 3 хоб кардан ё ин ки ягон чиз дигар? рости гап ман ҳамин соат 12 шуд маро хоб мебарад. хоб мебарад? бале. ин гапи рост? ин гапи рост аст. ин гап рост аст. лекин соати 4-5 аллакай сухна, аллакай бедор мешавам. аллакай 4-5 бегоҳӣ, аллакай бедор мешавӣ. суп. бомдод. бале, боз як хислат дорам ба ман писанд нест. дар вақти суруд хондам қошоям ба боло меравад. барои ман аз қош озод шудан намешавад. бисёр вақт мегӯянд ки дар вақти баромад мегӯянд ки ту ин хел қошоятро ин хел накун, ранги перо мешавӣ. агар филми Буратиноро дида бошад, як аз қошояш масалан ин хел аст. дар ёдам аст. ва қошои ман бисёр ҳамин ба синни боло меравад, барои ман намехӯрад. ягон нотаи баландро мегиред шояд ки. агар ман ҳамин корро накунам, масалан суруд хонда хуб наметавонам. ин барои ман кӯмак мерасонад. ин кӯмак мерасонад барои шумо. яки қош агар ҳар ҷош якҷо шавад, ин донед ки меҳрнигор дар он ҷо хуб тарона иҷро карда истодааст. боз ҳаст ягон хислати дигар ё ки тамом бо ҳамин? хуб ҳамин як ташкифой аст. ташаккур мегӯям ман барои шумо. мо имрӯз ҳаракат кардам ки саволҳоро барошон пешниҳод кунем ки пеш аз ҳама яъне ки саволҳое бошанд ки дар бораи онҳо барои тамошобин, яъне ки вақте ки тамошо мекунанд онҳо барои шавқовар бошад фаҳмидан. ман фикр мекунам мо ҳаракат кардем имрӯз як паҳлӯи нави шуморо барои тамошобинони телевизиони Тоҷикистон нишон диҳем. умедворам ки ба бинандагони азиз писанд меояд. рости гап ман худам бисёр аз ин барномае ки омадам бисёр худамро айни ҳол хушҳол ҳис мекунам, хурсанд ҳис мекунам. ташаккур барои даъвататон. барои тамошобинони азизи мо як озмон дорем. ё ин ки бахш мегӯянд, рубрикаи махсус. бахши махсуси мо караоке бо меҳрнигори Рустам дар имшаб. ҷолиб. караоке бо меҳрнигори Рустам дар барномаи имшаб. микрофонҳо аллакай дар дасти мост. бале, мо омода ҳастем. шарти бозии мо чӣ гуна аст? яке қоидааш. дар ин ҷо варақҳо аст. дар варақ номи сароянда ва номи суруд навишта шудааст. агар шумо кашидед, агар ба шумо масалан баромад кадом сароянда, шумо ҳамонро иҷро мекунед. дар экран мо худи ҳозир онро пахш мекунем ва пайдо мешавад он таронае ки шумо интихоб кардед дар ин ҷо. خب شما با من کمک رسانید. شاید من اون سرود رو بلد نباشم یا گوش نکرده باشم. در اینجا باید برعکس باشه. شما برای من باید کمک رسانید. خوش؟ نه من کمک میرسونم. رفتیم یکم کی؟ یکم مهرنگار رفتیم. اوکی. ببین انا این نشر رو. خوش این نشر در آنجا چی نوشته شده است؟ جا خلیب لیلا. جا خلیب لیلا. جا خلیب یکی از این به فکرم رپر است. بله، رپری مشهور است از قزاقستان. ما خودی حاضر ما نه. این طور میکنیم. شما جایی که رپ دارد رپش رو شما خونید چون که به شما بسیارتر خوبتر میاد. من جای سرودش رو میخونم.
рафтем бо диққат тамошо кунед оғоз мекунем ҷах халиб лейла дар иҷрои меҳрнигори рустам ва мо борис усмонов хош рафтем рафтем о лейла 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 ла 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 лейла ло лейла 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 ло ла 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 лейла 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 ла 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 лейла ло лейла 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 ло Свободными ветрами между строк мы теряем контроль. Я разгоняю волны в океане твоих милых глаз. Ты скромную улыбку свою от меня прошу не скрой. Моя родная Лейла Ло, неземная Лейла Ло. Зачем нам нужен мир, в котором нету места для нас? Не нужен мир, в котором кроме нас нету никого. Если ты не рядом, все вокруг теряет окрас. Моя родная Лейла Ло, неземная Лейла Ло. Рафтем Меҳрнигор, йоу! Лейла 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 ла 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 лейла ло лейла лейла ло. Ташаккур. ба фикрам азудаш кам баромадем. бале каме баромадем. барои ҳамин як чизро ман барои тамошобинон мегӯям. ин чизе набуд ки масалан сурутҳоро мо интихоб накардем ки мо омодагӣ дидагӣ будем. барои ҳамин ин чизҳо ҳамаш тасодуфӣ аст, яъне ки ногаҳон ту интизор набудӣ, манам интизор набудам. барои ҳамин худи ҳозир шараққас мекунем. Одесса Fire нависта шудааст. ман дар инҷо хоҳед бинед. ман ин таронаи машҳур аст ки fire net by fire. хуш, худи ҳозир иҷро мекунам ман. барои ман агар хато кунам ҳеҷ кас намеханда. медонӣ барои чӣ? ман ба қавле ки суғурта дорам. марҳамат. Хуш рафтем. Солнце лучи, от счастья кричи, в шортах ключи, вокруг москвичи. Турецкий отель открыл врата рая, розетка нет бук и бух. Нет Wi-Fi. Fire, нет Wi-Fi. В коме жизнь старая. Что не убавляю, Fire, нет Wi-Fi. Як бор дигар рафтем. Fire, нет Wi-Fi. В коме жизнь старая. Что не убавляю, Fire, нет Wi-Fi. Ташаккури зиёд мегӯям барои Меҳрнигор ки дастгирӣ кардед. боли аввал буд, вале хуб хонди. рафтем давом метем. марҳамат, навбати шумо. инашро мегиред. хуш. валиҷон азизов ватан. валиҷон азизов ватан таронаи машҳур аст. дар ҳақиқат ҳам дар бораи ватан иҷро шудааст. худи ҳозир беҳтарин мавзӯъ. худи ҳозир онро иҷро мекунад. ман ин сурудро рости гап як маротиба шунидам. шояд ки агар аз уҳдаш хуб набаромадам набаромадам валиҷон азизов бахшед меҳрнигор. дигари чиз гуфта намешавад. рафтем. баъдан медонед дар мусиқӣ зану мард садояшон фарқ мекунанд аз лиҳози нота. барои ҳамин барои ҳаракат мекунем. мо дар инҷо асос ки ҳаракат кунем ки хонем. барои ҳамин биравед то бимонам. хуш. биравед то бимонам. магарам ман баланд хонам. хуш. омода мешавем. биравед то бимонам, биравед то бимонам, ки ман аз ватан ҷудоӣ ба худо наметавонам. ки ман аз ватан ҷудоӣ ба худо наметавонам. биравед то бимонам. ташаккур мегӯям. баҳрол хуб буд. каме баланду пастӣ кард барои ман. чӣ тавре ки гуфтам садои зану мард дар мусиқӣ фарқ мекунад. ҳеҷ боки нест. ҳеҷ боки нест. дар инҷо таронае ки ман бояд дар охир иҷро кунам. ин тарона бале Меҳрнигори Рустам яке аз таронаҳое ки хит аст ва ном дорад. ин тарона мебарӣ. худи ҳозир ман ҳамин таронаро ҳаракат мекунам ки иҷро кунам. марҳамат. ҳатман ки барои ман кӯмак мекунад? Меҳрнигор барои ман кӯмак мекунад.
рафтем. таронаи меҳрнигори рустам бо ном мебари иҷро мекунад мубориз усмонов. хуш Let's go. рафтем. чанд сол пеш буд ин тарона? Соли 2011. соли 2011. рафтем. ёрдам кун барои ман. омадӣ аз диёри дур омадӣ ахтари пурнур ёри носабур аз диёри дур ман беҳтарин сароянда. омадӣ аз диёри дур омадӣ ахтари пурнур ёри носабур аз диёри дур мебари сабру қарори маро мебари дилаки зори маро мебари аз дида хоби маро мебари сабру қарори маро мебари дилаки зори маро мебари аз дида хоби маро бисёр сипос миннатдории хешро баён мекунем ба меҳрнигори рустам ки имшаб меҳмони барномаи имшаб буданд. ман бисёр хушҳол шудам ки дар ин барнома иштирок варзидам ва ташаккури зиёд барои даъват ва умедворам ки ба кулли мухлисон ва бинандагони телевизиони тоҷикистон барномаи мо писанд меояд ва орзумандам ки ҳамеша тоҷикистони мо осудаву осоиштаву ҳамеша сулҳу субот пойдор бошад ва орзумандам ки мардуми тоҷик ҳамеша сарбаланд бошанд ва имсол ки соли ҷавонон аст ҳамаи ҷавонон муваффақ бошанд. бале имсол соли мо бале ҳамаи ҷавонон ҳамеша иқболашон баланд бошанд. ташаккури зиёд мекунам барои меҳрнигор ва дар охир меҳрнигор як тӯҳфаи махсус дорад. як тӯҳфае дорам ба бинандагон ки суруди ҷадид аст, ном дорад қасам ва умедворам ки ба онҳо писанд меояд ва мехоҳам ин сурудро баҳри шумо тақдим кунам. имшаб ченел